Барномаи хабарии Радиои Озодист мустақиман пешниҳоди шумо ва ман Шаълои Гулхоҷа ҳамроҳатон. Қабл аз тафсилоти хабаргузоришо ба сархати мавзӯи имрӯз 10 октябр таваҷҷӯҳ кунед. Марг дар роҳ ба сӯи донишгоҳ. Занозании донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии тиҷоратӣ дар Душанбе бо марги яке аз онҳо анҷом ёфт. Андоза нигоҳ дор, ки андоза накуст. Мақомоти тоҷик бо паёмади хӯрокҳои тезпухт ва ғизои носолим мубориза мебаранд. Харҷи иқтисодӣ, яъне буҷаи соҳаи тандурустӣ то 6% барои бартараф намудани натиҷаҳои бемории фарбеҳӣ равона карда мешавад. Аввал намоз, баъд мушзанӣ. Имомхатиби масҷид мегӯяд, тоату ибодат ва варзиш ҷузъҳои ҷудонашавандаи дини ислом аст. Ин масъала дар Қуръони Карим низ ёдрас шудааст ва пайғамбари ислом ҳам гуфтааст, ки Худои Таоло мусалмони нерӯмандро аз мусалмони заиф бештар дӯст дорад. Субҳи имрӯз дар Донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ба ёди Дилмурод Фозилов, донишҷӯи ин донишгоҳ, лавҳаи хотира гузоштанд. Дар зери акси ин ҷавони 18-сола садорати донишгоҳ нисбати маргаш изҳори таассуф ва ба наздиконаш ҳамдардӣ намуданд. Риштаи умри Дилмурод аз захми корде барканд, ки ба гуфтаи мақомоти интизомӣ аз сӯи ҳамсабақаш ба қафаси синаи ӯ зада шуд. Зарангези Наврӯзшо ва Шодмони Ятим, ки дар маҳалли ҳодиса буданд, мегӯянд, қатраҳои хун дар замин аз фоҷиаи рӯзи гузашта дарак медиҳанд. Дилмурод Фозилов ҳамагӣ як моҳи қабл бо орзуву нақшаҳои зиёд таҳсилро дар Донишгоҳи давлатии тиҷорат шурӯъ кард. Аммо имрӯз устодону ҳамсабақон дар ин муассиса бо гузоштани як лавҳаи хотира ва аксу дастагуле аз ӯ ёд мекунанд. Дилмуроди 17-сола субҳи 8 октябр дар роҳ ба донишгоҳ дар ҳудуди ноҳияи Синои Душанбе аз захми корд кушта шуд. Мақомот дар ин кор донишҷӯи дигари ҳамин донишгоҳ, Убайдулло Қурбонови 18-соларо гумонбар карданд. Шоҳидон мегӯянд, ҷанҷоли ҷавонон ҳанӯз аз дохили мусофирбар шурӯъ шудааст. Ҳамҷа фуромадам, ин соат ҳамҷа хоб буд, ду кас ҳардаш яташ тай хун буд, ятагаш несостояние буд. Гирифтум, сун ёрдам дага, ҳеч ёрдам накардак. Ба гирифтум, уч кардам, дар ҷая Опел сораги буд, уро одамоша фуровардам, гирифтам, ду каса гузаронемш, хафо шунондемаш, гирифтем, бурдемш ба. Фарҳод ҳам донишҷӯи Донишгоҳи давлатии тиҷорат аст. Ӯ замоне ба кӯмаки Дилмуроди аз захми корд ба замин афтода ва ҳамроҳи ӯ шитофт, ки чандин нафари дигар ҳам болои сари онҳо буданд, вале касе ҷуръати кӯмак намекард. Ҳеч кас надод, ки бахно проблема мешавад. Баъд қати ду ду марда қати гирифтем, уч кардем, Опела одамоша фуровардем, дар мошин дар қафо шинондимаша, дар бағалам гирифтем, ҷои ҳамун захми дилша ба дастам ҷиқидам, касоно ҷиқидам, ки хунравӣ писон нашава. Қаблимша дар бағалам буд. Рафтем, ки дар ними раҳ растем, ки дар бағалам чизе ишора кард, гап зада натонист дига, баъд дар бағалам ҷон дод. Ба гуфтаи шоҳидон, зоҳиран муноқишаи ҷавонон дар ана ҳамин паскӯчаи байни кӯчаи Борбад ва Чортут сар задааст ва Дилмурод Фозилов, ҷавоне ки корд хӯрда буд, талош кардааст худро аз ин паскӯча то ана ҳамин кӯчаи калон ё назди ҳамин девор бирасонад. Дар ин роҳ ҳам доғи хун мушоҳида мешавад. Шоҳидон мегӯянд, гумонбарон ҳам баъд аз ҳодиса ба ҳамин самт гурехтаанд. Мақомот Убайдулло Қурбонов, донишҷӯи гумонбарро, дар ҷараёни як амалиёт дар ноҳияи Муъминободи вилояти Хатлон дастгир карданд. Зидди ӯ бар асоси моддаи авбошӣ бо истифода аз силоҳи сард ва одамкушӣ парванда боз шудааст. Мақомот аз се нафари дигар ҳам ном мебаранд, ки дар ин муноқиша ширкат кардаанд. Убайдулло Қурбонов хатмкардаи мактаби рақами 60 ва Дилмурод Фозилов хатмкардаи мактаби рақами 46 Синои Душанбе буданд. Тафтишоти ибтидоии мақомот маълум кардааст, ки зоҳиран хусумати даврони мактабии ҷавонон ба ин ҳодиса сабаб шудааст. Наздикону дӯстони Дилмурод мегӯянд, дар бораи баҳсу хусумати ӯ чизе намедонанд ва ҷавони гумонбарро ҳам намешиносанд. И бачаи ҷангҷӯ набуд. Дар ҷои ягон ҷанг хашамат мешид ку, вай давида ба хонаро меомад, ки уҷа ҷанг будай, ман наздик нарафтам, наздик нашидам. Иё чӣ баҳс кардиян, чӣ чапгирӣ, и айрӯи чӣ шидай, намедонам. Я бачае буд, ки ҳами я тарбия я модар қади ҳами ба дандонаш қапида буд, ки бачаам наган, ки бепадарай, ай бепадару пас набоша. Дилмурод ягона писари хонавода дар тарбияи модари танҳо ба воя расидааст. Модараш дар ҳамиҷа раҳ мерова, пеш ба Анисаи Қараболода, ай соати 4 то соати 5:30, 6 қати модараш раҳ меруфт, баъд меомад, я пиёла чойша мехӯрду мактаб мерафт. Пайвандони Дилмурод мегӯянд, аз ҷониби хонаводаи гумонбар Убайдулло Қурбонов касе барои ҳамдардӣ ба назди онҳо наомадааст. Мақомоти донишгоҳи тиҷорат мегӯянд, дар бораи ин ду ҷавон, ки ҳарду ҳам дар соли аввал, аммо факултаҳои мухталифи донишгоҳ таҳсил мекарданд, маълумоти зиёд надоранд. Ҳарду ҳам давоми як моҳи таҳсил дар дарсҳо пурра ширкат кардаанд. Қатли як ҷавон дар пайи муноқишае, ки ба гуфтаи мақомот ҳанӯз аз даврони мактабӣ шурӯъ шудааст, дар ҳолест, ки дар гузашта низ низоъҳои маргбори муҳассилин дар кишвар сабт гардидааст. Мансабдорони Амрико мегӯянд, ду ҷангҷӯи британиявии гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ, ки бо сарбурии асирону гаравгонҳо ном бароварда буданд, аз боздоштгоҳи Сурия ба боздоштгоҳи амрикоӣ интиқол ёфтанд. Рӯзи чоршанбе президенти Амрико Доналд Трамп хабар дод, ки пеш аз амалиёти Туркия дар хоки Сурия Амрико баъзе аъзои боздоштшудаи гурӯҳи Давлати Исломиро аз Сурия берун кардааст. Яке да коршиносон аз он нигаронанд, ки амалиёти Туркия Сурияро бесару сомон намуда, барои фирори даҳшатафканони боздоштшуда Давлати Исломӣ шароит фароҳам меорад. Амалиёти Туркия дар арсаи байналмилалӣ ташвиши зиёд ба бор оварда, имрӯз дар ҷаласаи Шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид арзёбӣ мешавад. Артиши Туркия дар рӯзи дуюми амалиёти зидди ниманизомиёни курд ба дохилтари қаламрави Сурия, наздиктар ба соҳилҳои шарқии дарёи Фурот ворид шуд. Марҳилаи кунуниро баъди тарки минтақа кардани нерӯҳои амрикоӣ таҳлилгарон ҳамчун хатарноктарин давра дар низоъҳои 8 соли охири минтақа унвон карданд. Аъзои баландпояи Ҳизби Ҷумҳурихоҳи Амрико аз тасмими президент Доналд Трамп барои берун шудан аз минтақа ва боз кардани роҳ барои шурӯъи амалиёти туркҳо зидди нерӯҳои курди Сурия интиқод карданд. Ин нерӯҳо ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар мубориза бо гурӯҳи Давлати Исломӣ мусоидат карда буданд. Туркия мегӯяд, ки дар фикри эҷоди, ба гуфтааш, қаламравҳои амн барои миллионҳо муҳоҷири суриягӣ аст, ки дар хоки кишвараш паноҳ бурданд. Вале қудратҳои ҷаҳонӣ мегӯянд, ки иқдомҳои Туркия метавонад боиси печидатар шудани низоъ ва дар фазои бебандуборӣ аз қароргоҳҳо фирор кардани ҷангиёни узви гурӯҳи Давлати Исломӣ шаванд. Хабарҳои охир мегӯяд, ки даҳҳо сокини мулкии макони зисти худ дар минтақаи Раасал Айнро тарк карда, ба самти минтақаи Ҳасака, ки зери назари курдҳо мебошад, ҳаракат доранд. Гузоришҳои байналмилалӣ мегӯянд, бо ин ки амрикоиҳо дар остонаи шурӯъи амалиёти низомиёни Туркия зиндониҳои бисёр хатарноки узви гурӯҳи Давлати Исломиро ба зиндонҳои зери назари Амрико дар берун аз қаламрави Сурия интиқол доданд, сарнавишти даҳҳо паноҳандаҳо, хешовандони ҷангиёни гурӯҳи Доиш, ки дар қароргоҳҳои ин минтақа зери назари курдҳо нигаҳдорӣ мешаванд, маълум нест. Дар ин қароргоҳҳо занҳову кӯдакони тоҷик низ нигаҳдорӣ мешаванд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Серкорӣ ва ё рағбати зиёд ба хӯрокҳои тезтайёр дар ин авохир ҳарчи бештари сокинонро дар Тоҷикистон ба сӯи нуқтаҳои фурӯши, ба қавли мақомот, ғизои носолим мебарад. Чунин вазъият, ба гуфтаи табибон, шумораи гирифторони бисёрвазнӣ ва беморҳои мухталифро афзудааст. Ҳарчанд худи сокинон таркиби ғайритабиии баъзе маводи хӯрокаро ҳам мисол меоранд, ки ба вазну сиҳатии онҳо таъсири бад мерасонад. Ба ҳар сурат, мақомот ҳоло барои ислоҳи вазъи нигаронкунанда барномаву дурнамоҳои махсусро таҳия ва қабул карданд. Гузориши баъдии ҳамкорони мо дар ҳамин бора аст. Нуқтаҳои хӯроки тезтайёрро, ки талабот ба ғизои он ҳам зиёд аст, ҳоло дар Душанбе сари ҳар қадам дидан мумкин аст. Аксарият барои сарфаи вақту маблағ дар баробари дарсу кор аз хотдог, ҳамбургер ё нонпалову шаурма, хӯрокҳои зудпухт дар ин нуқтаҳо истеъмол мекунанд. Мисли Замира, ки мегӯяд, барои хӯроки нисфирӯзӣ вақти зиёд надорад. Основной маба тезтайёр выгоднитар да. Кори ман шита вайва намешада. Вақта кам мегирад. Мақомот дар Тоҷикистон аз вайрон шудани таркиби ғизои сокинон нигаронӣ мекунанд. Ғизои носолиму якранг ва ҳам аз меъёр зиёд, ба таъкиди табибони тоҷик, боис ба бемориҳои дигар, аз ҷумла бисёрвазнӣ гирифтор шудани сокинон шудааст. Дар баробари сабабҳои дигар, табибон як омилро дар истеъмоли зиёди хӯрокҳои зудтайёр медонанд. Вақте мегӯем, ки вайроншавии таркиби ғизо, мо дар назар дорем аз меъёр зиёд истеъмол намудани гӯшту маҳсулотҳои гӯштие, ки дар таркибшон чарб зиёд аст, ё ин ки ширу маҳсулотҳои шире, ки дар таркибшон чарб зиёд аст, ё ин ки аз меъёр зиёд истеъмол намудани шириниҳо. Ва яке аз дигар сабабҳо ин истеъмол намудани ғизоие, ки аз нуқтаҳои савдои тезтайёри ғизо, ва дар он ҷо бисёр маводҳои сунъӣ истифода мебаранд, ки ба саломатии инсон зарари ҷиддӣ дорад. Як пажӯҳиши ахири мутахассисон дар Тоҷикистон муайян кардааст, ки 28% аҳолӣ вазни зиёд доранд ва ҳудуди 5% наврасон ба бемории фарбеҳӣ гирифторанд. Мушкили фарбеҳӣ ахиран дар ҷаласаи ҳукумати кишвар ҳам мавриди баррасӣ қарор гирифт. Бо дар назардошти вазъи иқтисодиву иҷтимоӣ ва зиёд шудани фарбеҳӣ миёни сокинон, мақомот барои ислоҳи вазъ барномаи пешгирии фарбеҳӣ ва ташаккули ғизои солимро қабул карданд. Агар дар байни аҳолӣ фисади зиёди бемории фарбеҳӣ вуҷуд дошта бошад, харҷи иқтисодӣ, яъне буҷаи соҳаи тандурустӣ то 6% барои бартараф намудани натиҷаҳои бемории фарбеҳӣ равона карда мешавад. Нигаронӣ аз ғизои носолим ва вазни зиёд дар ҳолест, ки қаблан масъулини Созмони ҷаҳонии тандурустӣ аз аҳолӣ хоста буд номгӯи ғизои худро тағйир диҳанд. Бино ба тавсияҳои ин созмони ҷаҳонӣ, 50% ғизои якрӯзаи як нафар бояд меваву сабзавот бошад ва ҳафтаи 150 дақиқаи худро онҳо бояд ба машқи бадан бубахшанд. Мусулмони нерӯмандро Худо ҳам дӯст медорад. Ин нуқтаи назари имоми яке аз масҷидҳои Ироқ аст, ки баъди намозгузорӣ рӯзашро ба тамрини шогирдонаш дар толори варзишӣ мегузаронад. Дастпарварони имом аллакай дар чандин сабқатҳо ширкат кардаву пирӯз шуданд. Шояд бештари шумо дар тасаввури саҳнаи имоми мушзан мушкил мекашед. Пас гузориши навбатиро тамошо кунед дар тақдими Каюмарсиято. Имоми яке аз масҷидҳои шаҳри шимолии Сулаймонияи Ироқ, ки ҳамзамон мураббии як ҳарбаи ҷангии кунгфу мебошад, мегӯяд, ки дин ва варзиш ду ҷузъи ҷудонопазири ҳаёти солим мебошанд. Ҳоло Муҳаммад Рашиди 39сола аз соли 2000 то имрӯз имомат дар масҷиди маҳаллиро ба ӯҳда дорад. Баъд аз намоз ӯ ба толори тамрини як ҳарбаи ҷангии кунгфу мешитобад, то ба таълими шогирдонаш дер накунад. Ӯ таъкид мекунад, ки тоату ибодат ва варзиш аз машғулиятҳои муҳимтарин ба хотири ҳифзи саломатии ҷисмонӣ ва зеҳнии инсон мебошанд. Дин ба ягон навъи варзиш мухолифат надорад. Ин масъала дар Қуръони Карим низ ёдрас шудааст ва пайғамбари ислом ҳам гуфтааст, ки Худои Таоло мусалмони нерӯмандро аз мусалмони заиф бештар дӯст дорад. Имом ҳоло дар соли 2006 маркази тамрини як ҳарбаи ҷангии кунгфуро ифтитоҳ намуда, ҷавонони хоҳишманди варзишро ба он даъват кард. Феълан наздики 100 шогирд дар ин марказ таълим мегиранд. Варзиш ба интизом ва иҷрои саривақтии машқ эҳтиёҷ дорад. Дин ҳам ба интизом эҳтиром қоил аст. Яке аз шогирдони имом ҳолу Дилшод Камоли 32сола аст, ки дар чандин мусобиқа пирӯз шудааст. Ман зери раҳбарии шайх Холу Муҳаммад Рашид аз соли 2000 кунг-фу тамрин мекунам. Дар ин муддат илми кунг-фуро аз худ карда, сар аз соли 2006 дар чандин мусобиқа иштирок кардам ва пирӯз шудам. Ҳаёт гуногунранг аст. Бубинед, ки мураббии мо имоми масҷид аст ва тамрини варзишро бар пояи дастурҳои пайғамбари ислом таълим медиҳад. Тамрин дар толори имом Ҳолу Муҳаммад Рашид маҷҷонӣ нест. Ҳар шогирд моҳона 10 000 динори ироқӣ пардохт мекунад, ки муодили 8 доллари амрикоист. Ба қавли устод, ин маблағ барои иҷораи бино харҷ мешавад. Ва сафирони Иттиҳоди Аврупо барномаи соддатар кардани тақдими раводидро имзо карданд, ки имкон дорад рафтуомади байни ҳамдигарии сокинони Иттиҳоди Аврупо ва Беларусро осонтар кунад. Барнома 9 октябр қабул шудааст. Ва бинандагони азиз, 15 дақиқае ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. Барои ҳамроҳиятон ташаккур мегӯем. То 24 соати дигар, ки нашри нави барнома тақдими шумо азизон мешавад, аз вебсайти Радиои Озодӣ истифода кунед. Гузоришҳо ва наворҳои ҷолиб дар Озодӣ Видео канали мо дар Ютуб дастрас хоҳад буд. Саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамоно дар хидмати шумо азизон қарор дорад. Тамошои навиди бомдодӣ субҳи фардо ёдатон наравад. То фардо, Худо нигаҳдор.